Умедворӣ ҳаво, умедвориҳои ҳамаи мардум зир наши, Эмомалӣ. Фарух. 10 миллион аҳоли ҳама. Як гап бугу барои мардум, ҳеҷ гап нест ки, Эмомалиҷон, хеле саломатӣ, шукр. Ба хайрат ша, ҳеҷ гап нест. Ба ҷавонмардӣ бохт дора, ғалаба дора, нокомӣ дора, ҳама ба хотири миллати меҳан, ба хотири парчам. Иншоалло, шифо меёбӣ, ба хайри дидор, шифо меёбӣ, Фарроҳҷон, рӯ ҳақ дода нашед. Бигем кокум гака бахда тест. No injections. We prepare.